ҷанозаи Муъмин Қаноат аз тавонотарин шуъарои муосири тоҷик қабл аз зуҳри 19 май дар оромгоҳи Лучоп ба хок супурда шуд. оромгоҳи Муъмин Қаноатро дар паҳлӯи қабри Бозор Собир сохтанд. дар маросими хоксупории ҷанозаи Муъмин Қаноат садҳо мухлису ҳаводор, наздикону пайвандон ва мақомоти расмии ҳукумати Тоҷикистон ширкат доштанд. Абдуҷаббор Раҳмонзода, мушовири раиси ҷумҳури Тоҷикистон, ки паёми таслияти президент Раҳмон ба хонавода, пайвандон ва миллати тоҷикро расонд, аз Муъмин Қаноат ба унвони шоири таҳаввулгар дар адабиёти муосири тоҷик ном бурд. дар пешрафти адабиёт, шеъри нав, шеъри муосир, дар рушди достону ҳамоса нақши беназир дар адабиёти садаи 20 ва аввали асри 21 дорад. намози ҷанозаи Муъмин Қаноат дар масҷиди марказии шаҳри Душанбе баргузор шуд. қабл аз намози ҷаноза Низом Қосим, раиси Иттиҳодияи нависандагони Тоҷикистон, низ дар як суҳбати хеле кӯтоҳ аз нақш ва саҳми Муъмин Қаноат дар адабиёти муосири тоҷик таъриф кард ва арзи таслият намуд. намози ҷанозаи Муъмин Қаноатро Саид Мукаррам Абдулқодирзода, раиси шӯрои уламои дини Тоҷикистон хонд. خوانندگان شعر استاد مومن قناعت هم در تاجیکستان، هم در ایران، هم در افغانستان، هم در پاکستان و هندوستان و همه سرزمین هایی که در آنجا دانندگان زبان فارسی و تاجیکی هستند همیشه زنده بود و زنده خواهد ماند. маросими видо бо Муъмин Қаноат дар манзилаш дар шаҳри Душанбе баргузор шуд. ин маросимро ёвари раиси ҷумҳури Тоҷикистон Абдуҷаббор Раҳмон ва мушовири раиси ҷумҳури Тоҷикистон Асадулло Раҳмон раҳбарӣ мекарданд. фурсати видо бо ин шоири шаҳири тоҷик чандон зиёд набуд, то садҳо ҳаводору пайвандон ва аҳли қалами дилхун ба дидори вопасинаш мушарраф шаванд. ва мо аҳли адаб дар тавсифи хидматҳои ҷудогонаи Муъмин Қаноат барои миллати тоҷик таъхир намекарданд. яке аз шахсиятҳое ҳаст ки дар бунёду ҷаҳонишавии Наврӯз низ саҳм доштанд ва андешаи ӯ комилтар аз андешаи дигар олимон буд, ба хотири он ки ӯ мехост ки дар ҳама ҷо наврӯзи миллӣ бошад. наврӯзи кӯҳистонро мо бояд тарғиб кунем, на наврӯзе ки мардум мехоҳанд ки бисозанаш. Муъмин Қаноат пас аз 2 моҳи бистарӣ шудан ва пас аз 18 рӯзи фавти Бозор Собир, шоири бузурги дигари тоҷик, дунёи фониро падруд гуфт. гӯри ин ду шоири саршиноси тоҷик паҳлӯи ҳам канда шудааст, мисли он ки дар саҳнаи адабиёти муосири тоҷик солҳои тӯлонӣ шона ба шонаи ҳам қадам мезаданд.